робитаи ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ бо ташкилоти террористии байналхалқии ба ном давлати исломӣ як достони калон аст. зеро ин наҳзат бо доиш ду хел пайвастагӣ дорад: пайванди маънавию идеологӣ ва робитаи сохторию низомӣ. агар корномаи ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ тоҷикистонро бо фаъолияти даҳшатноки доиш дар ироқу сурия муқоиса кунем, садҳо мавриди монандаи фикру ақида ва тарзи фаъолияти ин ду ташкилотро мебинем. агар солҳои охир тамоми ҷаҳон аз ваҳшигиҳои гурӯҳи ифротию террористӣ ба ҳайрат омода бошад, ҷиноятҳои ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ аз онҳо ягон камӣ надоранд. дар ҳақиқат ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ ҳамон доиш асту доиш ҳамон ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ. наҳзатиён дар солҳои 1992-2000 дар ноҳияҳои минтақаи рашт доиши худро татбиқ карда, низоми шадиди золимонаи худро ҷорӣ намуда, дар баъзе масъалаҳо аз доиш ҳам даҳшатноктар буданд. муносибати ҷинояткоронаи ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ нисбат ба аҳолии осоишта, аҳли илму фарҳанг, аҳли ҳунар, занону духтарон, молу амволи мардум ва зерсохторҳои кишвар аз доиш ҳеҷ камӣ надошт.